саломи гарму ҷӯшони маро бипазиред ҳаводорони Барселонаи бузург. Ҳамаи онҳое ки дар ин рӯз зудрӯз доранд муборакбодашон мегӯем ва албатта пеш аз ҳама барояшон саломатӣ ва чемпионшавии дастаи дустошаҳрашонро дар чемпионати Аврупо орзумандем. Аз шумо бошад даъват мекунем ки ба ин муборакбодиҳои мо хуш шавед. Имрӯз бошад дар бораи Куман, Месси, Алба, Тринкау ва Ильяш Мориба хоҳем гуфт. Бародарон, агар хоҳем ки аз хабарҳои дастаи дӯстдоштаатон қафо намонед, ба телеграм канали мо даромада обуна шавед. Онҷа ҳамвақт хабарҳои тару тоза дар бораи Барселона мебарояд ва аз ҳама муҳимаш шумо метавонед ин хабарҳоро бо дигар мухлисони Барса муҳокима намоед. Акнун позаи ёнбошро гиреду мо бошад сар мекунем. Футболи аврупоӣ муваққатан ба истироҳат рафту пас аз чанд рӯз чемпионати Аврупо оғоз мегардад. То он вақт дар дигар қитъаҳо бозиҳои даври интихобии ҷоми ҷаҳон баргузор мегардад. Барои бознам шавқовартар кардани тамошои бозиҳо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода кунед. Зеро он ҷо коэффициентҳои баланд, бонусҳои гуногун ва ҳамаи обуначиёни навро бо промокоди Барсатиҷи то $100 бонус интизор аст. Ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Ин ҳамагӣ дирӯз буд ки мо дар бораи пешниҳоди Атлетико барои харидории Алба гуфта будем. Аз хабари мо талхаи Алба кафид ки оҷилан ба он вокуниш нишон дод. Не, ӯ моро ба суд надодааст. Мо ҳам хабари кампировоза нагуфта будем. Ин хабар рост буд, аммо Алба хост андешаи худро баён кунад. Жорди мегӯяд ки ӯ бо Барса шартнома дошта, тасмим дорад онро то охир иҷро кунад. Зиёда аз ин ӯ мехоҳад то охири карьераи футболиаш дар Барса идмонад. Алба ин ҳамаро дар суҳбати охири худ гуфтааст. Бояд гуфт Барса ин тобистон мехоҳад аз чанд бозингари гаронарзиши худ ки Алба дар ин рӯйхат шомил аст халос шавад. Аммо капитани Барса Лео Месси ҳам ба рафтани Алба чандон розӣ нест ва гапи Месси дар Барса гуфти гапҳои бачаҳои гузари мо лезваворӣ мегузарад. Фикр дорам усуша худатон фаҳмидед. Акнун биёед аз худи Месси бигӯем. Бар тибқи хабари расида клуб ва Месси дар бастани шартномаи нав ба мувофиқа расиданд. Аз рӯи ҳисобу китоби математикии оддӣ дар 4 соли оянда Месси 240 миллионаки Барсаро аз худ хоҳад кард. Ман рости ягон вақт фикр мекунам ки ҳамин мардак иқа пула чӣ кор мекарда бошад. Майлаш идомаашро гӯш кунед. Месси 2 соли дигар бозӣ мекунаду 2 соли дигар ҳамчун сафир ё намояндаи Барса дар Амрико фаъолият хоҳад кард. Зиёда аз ин ӯ дар Интер Майами бозӣ мекунад. Дар оянда бошад дар сохтори Барса кор хоҳад кард. Аз як ҷониб ҳалолаш буд, зеро ба ҳама пулу пайсаи олам меарзад. Аммо бозам гуфтушунидҳо дар бораи ҷузъиёти алоҳидаи ин шартнома идома дорад. Аммо барои мухлисони Барса муҳим ин аст ки ӯ дар даста мемонад. Лапорта барои пардохти моҳонаи ӯ ки 60 миллион евроро ташкил мекунад, аз куҷо пул меёбад? Гуфти Игнат Петрович, это его проблемы. Дастаи спортинги Португалия тасмим дорад хати ҳуҷуми худро қавӣ кунад. Ба ин хотир Тринкауро ба иҷора бурда нест. Аммо Барса чандон завқманди рафтани Тринкау нест, зеро бо назардошти эҳтимолияти рафтани Антуан Гризман Тринкау метавонад лозим шавад. Албатта Тринкау дар Барса чандон вақти зиёди бозӣ надошт, аммо Барсаро тағйиротҳои бузург дар пеш аст ва акнун ки тақдири Куман ба таври мусбӣ ҳал шуд, вазъият метавонад дигар шавад. Чунончи дар боло гуфтем рафтани Гризман метавонад ба рафтани ӯ монеа шавад, аммо бозам омадани якгӯяро метавонад Тринкауро чун пештараб бозингари ҳайати захиравӣ нигоҳ дорад. Аммо ба ҳар сурат агар ӯ ба Спортинг гузариш кунад, эҳтимол дар оянда бо Роналдо дар як даста бозӣ мекунад. Ахиран тақдири Роналд Куман ҳал шуд, ӯ дар Барса мемонад. Аз ин хабар пеш аз ҳама худи Куман ва баъдан мову шумо ки ҳар рӯз дар интизори шунидани як хабари нав будем, ои сабук кашидем. Охир ҳамин қиссаи мондану рафтани Куман он қадар дароз кашид ки ба назарам як умр идома дорад. Нигоҳ накарда ба он ки дар шӯрои директорони Барса норозиён аз кори Куман кам нестанд, аммо ба ҳар ҳол ӯ корро дар мавсими оянда низ идома хоҳад дод. Баъди андешарониҳо мо ба хулосае омадем ки бо ӯ ҳамкориро идома диҳем, гуфтааст Лапорта. Мавсими гузашта Куман бо Барса дар Ла Лига ҳамагӣ ҷои сеюмро гирифта, дар Лигаи Чемпионҳо низ ба чизе муваффақ нашуд. Ягона дастоварди ӯ барандаи ҷоми Испания гаштани Барса буд. Вақтҳои охир сару садоҳо дар бораи омадани Хави ва ё Гвардиола ба Барселона баланд шуд, аммо акнун ба назар мерасад ки Куман бо асаби ором аз свои вазифаҳои пеши ӯ гузошта шуда хоҳад шуд. Тақдири ояндаи Ильяш Мориба дар Барселона ҳанӯзам норӯшан мемонад. Гап сари ин ки шартномаи ӯ бо дастаи Барса бе соли оянда ба поён мерасад, аммо дар бораи шартномаи нави ӯ гуфти бобои ғулом ҳама дар даҳон кулух молида гаштанд.
ба гуфти роҳбарияти Барса аслан гуноҳ дар онҳо нест, балки агенти Мориба аз худаш зиёд кор карда нест. Жерар Ромеро гуфтааст ки ин раванд ба тундӣ идома мекунад. Барселона ҳеҷ гоҳ имкони андешаи бад кардан нисбати тақдири ояндаи бозингарони ҷавон ба касе надодааст, балки худи бозингарон ва агентҳои онҳо ба ин кор мусоидат мекунанд. Албатта овозаи овардани Вейналдум ва Депай каме Морибаро дилхунук мекунад, вале на ҳама дар роҳбарияти боло аз сиёсати трансферии Лапорта ва Куман розиянд. Бораи ҳамин Мориба набояд ноумед шавад. Тоҷикон мегӯянд ки поёни шаби сиёҳ сафед аст. Ба хотири сафедии шаби шумо дӯстон расидем ба нуқтаи охири нашри имрӯза. Агар андешаҳои худро атрофи он чизе ки шунидеду дидед нависед нур болои нур. Мораи имрӯз бошад тамом. Дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса тиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.